ҷасади Субҳони Саид овозхони маъруфи тоҷик ва раҳбари пешини дастаи Гулшанро рӯзи 5 июл дар оромгоҳи кушкаки мазори ҷамоати Алмосии ноҳияи Ҳисор ба хок супурданд. марҳум шоми 4 ба 5 июл бар асари бемории тӯлонӣ дар яке аз шифохонаҳои шаҳри Душанбе вафот кард. Больница бурдем, уже намешуд. Хайли имкон кардем, неки фоида накард. рӯзи равам аз дунё, дунёи маро ёбед. Субҳон Саидов ки 56 сол умр дид, солҳои тӯлонӣ аз бемории қанд ранҷ мекашид ва бар асари ин беморӣ аз ҳарду пояш маҳрум шуд. ҳамзамон ӯро дарди шуш низ азият медод. ӯ солҳои бемориаш аз он шикоят мекард ки бо вуҷуди хидматҳояш барои мусиқии тоҷик касе аз мақомот ба суроғаш намеояд ва барои сабти сурудҳои наваш кӯмак намекунад. Қариб 30 сол дар вазорати фарҳанг кор кард, неки инем қаризои сахта шуд. Як бор аз вазорати фарҳанг ягон хел хабаргирӣ номаданд, дастгирам нашуда аз тарафи давлат. Касоне ки як мисол як киста пулимо як даҳанонимо арӯи мардум, ягон мардум тӯй барад, арӯи ҳамаи зиндагимо пеш мерад. дар маросими дафни Субҳон Саидов овозхони соҳиб мактаб садҳо нафар аз мухлисон, хешовандон ва шогирдону ҳунармандони номӣ ширкат карданд. ман фикр мекунам ки шахсияти Субҳони Саид то ба ҳол таҳқиқ нашудааст. Субҳони Саид ҳунарманде буд, садояш ба фалак печида, садояш малакутӣ буд. як мактаби худеша дошт ва дар ин мактабаш вай бисёр шогирдони бисёре ҳам ба мактаби Субҳон Саидов ро оварданд ва санъаткор шуданд. ҷош ҷаннат бошад. سراپای سوزانم خدایا. ин ҳунарманди номӣ солҳои 1983-1985 дар ҳайати ансамбли эстрадии суғдиён овозхониро шурӯъ карда, соли 1986 барои кор ба дастаи ҳунарии ганҷинаи филармонии давлатӣ даъват шудааст. аз соли 1993 то соли 2008 раёсати дастаи ҳунарии Гулшанро бар уҳда дошт. муаллифи даҳҳо оҳангу сурудҳои эстрадӣ ва мардумист. соли 2003 дар озмуни сартосарӣ миёни овозхонҳои эстрадии тоҷик бо касби мақоми аввал ситораи сол эълон шуда буд. аз ин ситораи маъруфи солҳои 80-уми асри гузашта ҳам акнун 9 фарзанд боқӣ мондааст ки аксаран роҳи падарро пеш гирифтаанд. جگرها خون شود باید بی سر مثلی مادر کردن. سubҳони Саид имсол ният дошт ҳамроҳи фарзандонаш бахшида ба ҷашни истиқлолият барномаи ҳунариеро таҳия созад. аммо ин охирин орзуе буд ки ӯ акнун ба хоки сард бурд.